салом алейкум бародарони азиз, хуш омадед ба канали Тоқӣ. имрӯз мо якчанд хабарҳои навро пешкаши шумо мекунем. Ҷастин Гейджи: Конор ба нафақа равад, ба ман Хабиб ва Тони лозим аст. Ирландец ба нафақа баромад: ман як боеци воқеӣ мехоҳам. ман мехоҳам ғолиби набард Хабиб Нурмагомедов ва Тони Фергюсон бошам. мехоҳам вақт дошта бошам ки қабл аз рафтани ӯ бо Хабиб мулоқот кунам. агар Тони ғалаба кунад, пас миллионҳо мухлисон ин бои моро ҳатман тамошо мекунанд. мо 1 миллион нафарро дар варзишгоҳ ҷамъ хоҳем кард, гуфт Ҷастин Гейджи баъд аз ғалаба. Фергюсон барои Хабиб хатарнок аст. ман Нурмагомедовро мухлисӣ мекунам, гуфт Ал-Яквинта. ҳунарпешаи оммавии амрикоӣ Ал-Яквинта барои қаҳрамони сабуки UFC Хабиб Нурмагомедов дар рақобати амрикоӣ бо Тони Фергюсон мухлисӣ хоҳад кард. дар се задухурди охирини Нурмагомедов танҳо Яквин тавонист ба қарори доварон муяссар шавад. аз ин рӯ Яквинта нисбат ба дигарон хело хуб буд. фонди хайрияи Порье Хабибро барои хайрияи саховатмандона ташаккур гуфт. ташаккур ба Хабиб Нурмагомедов барои хайрияи саховатмандона ба фонди Порье. вай марди хело бузург аст. саҳми шумо ба бисёр одамон кӯмак хоҳад кард, гуфт фонд дар Твиттер. реаксияи Боецои ба пирӯзии Ҷастин Гейджи. Дастин Порье: биё реванш кинем, гуфт Гейджира. ғалабаи Ҷастин Гейджи бар Дональд Серон дар даври аввал ба собиқ қаҳрамони сабуки UFC Дастин Порье ва дигар боецо таъсир кард. онҳо фикрҳои худро дар Твиттер гуфтанд. Дастин Порье: ман ба ӯ як реванш медиҳам, агар онҳо хоҳанд. Белал Муҳаммад: вау, Ҷастин просто монстр. Бред Таварес: нокаути беҳтарин, намоиши дурахшон. Бен Аскрен: UFC Конора қатъи Гейджимо. Келвин Гастелум: Ҷастин бузургтарин боец дар таърих. Дерек Брунсон: ман интизорам бои Гейджи ва Конорро дар аввали соли 2020. Эди Алварес: бигӯед чизе ки мехоҳед, аммо Ҷастин Гейджи боеци аз ҳама зебо дар UFC аст. Энтони Петтис: чӣ? Нокаут дар якум раунд? аҳсан Ҷастин, ҳурмати ма ба ту. бес бародарҷон, ини ҳози подписатсия хати лайк аёдод наброр, айта ҳичи намера бародар. ин буд якчанд хабарҳо аз UFC. агар барномаи мо ба шумо писанд омада бошад, пас лайку комментариро фаромӯш накунед. хайр, то боздид.